ҳозира касеро гап зада намешавад, ҳама хафа мешавад. ба ин хотир мо дар сухан баъзеҳо гуфта истифода мебарем. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. мардуми тоҷик, эҳтиёт кунед, бо эҳтиёт бошед, бори дигар эҳтиёт. суханони ман шуморо дард мекунад баъзан нафарта, чун дору талх аст, касе намехоҳад, аммо фоида дорад. пешакӣ бахшиш мепурсам. эҳтиёт ба чӣ хотир гуфтам? эҳтиёт ба он хотир гуфтам ки аз баъзан ҳофизу ҳофизаҳо, аз баъзан блогерҳои фаҷ, аз баъзан барандаҳову продюсерҳо, аз баъзани дигар умуман ҳама нафароне ки дар ин соҳа ҳастанд ҳозир мардумро ба каҷӣ мебаранд. инҳо моро аз маданияту фарҳангу дин дур месозанд. агар мо сатили об, фақири обро ба рӯи битон, ба рӯе ки сахт аст чош бидием, чизе намешавад, аммо бо мех як сурохӣ кунем, чак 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 чакида чакида битонро шикоф мекунад. аз ана ҳамин битарсед. инҳо чакида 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 моро аз фарҳангу маданияту либоспӯшиву дигар чиз, баъзан моделҳошу дур мекунанд. чун гуфтем медонем сахт мерасад, аммо мо ҳам сахт мерасад барои миллату барои фарҳангу маданияту дин дилмон месӯзад ки оҳиста оҳиста инҳо моро мебаранд. фаромӯш накунед, ҳамин зоғ сад накунад, садо овози булбула карда наметавонад, ё роҳгардии капкро карда наметавонад. ба ин хотир эҳтиёт кунед. тинати каҷтинатон аз тинатан каҷ мешавад. инҳо моро ба каҷӣ мебаранд. аз инҳо фоидае нест. бовар кунед. як мисоли оддӣ. шурӯъ мекунем аз либоси миллӣ. чӣ қадар кӯшишҳо, тамоми мақомотҳо ҳар куҷое наравем мегӯянд ки дар бораи либоси миллӣ гап зан. либоси миллиро, анъанаҳои милливу дигар чиҳоро вақте зинда кардем, мо фақат либосашро дар назар гирем. мардуми шаҳри душанбе хуб медонанд. ҳамин туркманҳо, донишҷӯйҳо ё студенткаҳо мегӯянд, бубинед куллан фарқ мекунад, чизи миллиша зинҳор тарк намекунад, бо ҳамон либоси миллиаш меравад, бо ҳамон либосе ки ҳаст. шоҳиди ин як исботи далели содда аст. вақте ки ман меравам ба шаҳри душанбе, ман мебинам ҳамон туркманҳо ҳамин гуна мепӯшад, либосаш миллӣ маълум аст. мо кӯшиш мекунем мӯи сара зард кунем, кӯшиш мекунем ин кунем, чӣ коре накунед, ҳама бо ҳам ҷинси худ кунад парвоз, кабутар бо кабутар, ғоз бо ғоз. дар саратон оби тилло мерезед, цицицуцу гап мезанед, бо ҳамон тоҷик ҳастед. ба ин хотир мо бояд чизҳои миллиро нигоҳ дорем. зебиши духтари тоҷик либоси миллӣ асту хел, на он аврупоиву. ҳамин дар мо як чиз аст, як чизе ки дидем, мо кӯшиш мекунем аз ӯ. ман наметавонам муфассал фаҳмонам. вақте ки як кас то зониро пӯшид, мо кӯшиш мекунем боз болотараш мекунем, ё ҳар чӣ ки аст мо аз ҳад зиёд медиҳем. чандин борҳо мегуфтем, дар мисоли оддӣ меовардем ки охир ҳамин баъзан нафаро саҳар чой хӯрда наметавонад бешакар, ҳамин як қанди сафед, ду қанди сафед, се ё чор қанди сафед, аммо 10 қанди сафед намешавад, гарчанде ки ширин аст, не ки дигар намепардорад организм. ба ин хотир аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, акнун вақти он расидааст ки сафедро аз сиёҳ фарқ кунед. бовар кунед. мо тамошо мекунем ҳамун фаҷҳоро. бо баргардем агар ба блогерҳо. ман дирӯз як барнома дидам, хиёнат. як духтар нишастааст, он гуна ба ҳавас парини ман ин кард, парини ман вай кард. баъд рафтему санҷидем. ин ба хубӣ намебиёрад. духтари шумо тамошо мекунад, фарзанди шумо тамошо мекунад, ӯ хай. ба ин хотир аз чизҳои фаҷ баъдан инҳо пул аз саршон монад. бовар кунед, беҳад мегузаронанд.
тасаввур мекунанд ки ҳамин дар евровидения нишастанд. Хир мо мардуми тоҷик ҳастем, бояд ҳарчиро гирифтем аз чорчӯба набароем. ҳамин ба алоқамандӣ ба фарҳангу чизи дигарамон. ман чунки дигар хаста шудам дар бораи блогерҳо гап занам, гап намезанам. як су баргардем агар дар бораи театр мегӯянд ки чаро театр намеоянд мардум, намеоянд, ҷалб карда наметавонӣ ё чизи дигар, фалон, пул намегузаранд, чиз кадоме аз шумо як чизи бузурга бедор кардед. Чандин боре ки театр меравем, ман намедунам, аввалаш тоҷикӣ намедонанд, дуввумаш хай бошад, мо кордор нестем. Ягон аз бузургон намегиранд, як повестҳои ман намедонам Шекспир тавба номошона намедонам, хулас як чизҳое ки мегузоранд, мераванд дигар ҷо, вайҳо безор ҳастанд, чизи востокро талаб мекунанд. вақте ки шумо чиз ҳастед, ҳамон чизро тед. ҳамин Аладдина бинед, як идеяи хурдакак буд, то ҳозира миллион кор карда омада истодааст, чунки ваи восток буд. та гап занем, гап бисёр аст. баъд намедонам як ҷо бояд театрро вайрон кардан, то ҳозира мотам мегиранд. хай чӣ кор кардетон барои театри тоҷик ё чизи дигар? ва агар ки як чизи нозук аст, бовар кунед, аз рӯи таҷриба гап мезанем. тамоми ҷо кор карда омадем, берун аз кишвар, дар соҳаи синамову дигар. ана ҳамин ҳар сол пул ҷудо мешавад, пули калон ҷудо мешавад, аммо кино нест. ман намеем киҳо нишон медиҳанд, киҳо мебинанд, аммо дигар кино нест ки мо бубинем чӣ гуна кино аст. баъд мегуфт як ҷура дӯстам шух, аба мегӯ мо буровардем мондем. вақте ки духтарро дилашро наёфтем, айбро дар худамон меҷӯем, ё гап зада натонистем, ё безеб будем, ё чизи дигар. як сирри пинҳонӣ аст дӯстон. бештар аз мо суол мекарданд ки ҳамин шумо чӣ хел муваффақ шудед, шумо чӣ кор кардед, ину он дар соҳа. фаромӯш накунед, то имрӯз кардем, барои худ накардем. ба шумо тавсия, ҳар чӣ мекунед барои мардум кунед, аз таги замин бошад, мардум шуморо меёбад. вақте барои худатон, барои нафси худатон кардед, чизе нест. барои далел аслан мо блогер ҳам нестем ё чиз дигар. дар ҳаёт мо нагуфтем ки дар мо подписатсия кунед, дар ми ё баъзан комментария медорӣ, қариб дар пеш пояд мурад ки дар ман обона шав ё чизи дигар. барои мардум кун, барои мардум кун, мардум худаш туро пайдо мекунад, мекобад, меёбад. тилло аз дохили лои ҷудо аст, фаромӯш накун. барои худат ки мекунӣ, касе парвод надорад. бармегардем боз ба синамо. ва дӯст доштам ки ягон маҷлис буроям, гӯям ки биёед як сол ҳамин барои синамо пул ҷудо накунем. ҳамон пулашро, пуле ки як сола ҷудо мешавад, барои ҳамон 4-5 нафаси кадрҳое ки ҳаст, ҳамонҳоро дием хондан равон кунем, раван хориҷа кадр биёянд, баъд мебинем ки метавонанд ки синамои тоҷикро пеш баранд. барои мо кадр лозим аст, кадр. ҳамин пиёларо хоҳ дар сатили об андозед, хоҳ дар дарё андозед, хоҳ дар баҳр океан андозед, ба қадри худаш об мегирад. ба ин хотир миллион ҳам сарфа кунем, пиёла қатӣ мегирем. аммо агар ки мо кадр тарбия кунем, як 5 солаи дигар кадрҳо биёянд, метавонанд. барои чӣ мо аз синамо гирифтем? туркҳоро бинед, мо тоҷикон палелун ҳастем барои филмҳояш. ба воситаи филм чӣ гуна таърихашро зинда кард. ву ҳам филмҳое ки мебинед, дигар ё филми охирон, Эртуғрулу дигар. дар филм бубинед ки чӣ гуна ватандӯстдор ҳастанд, чӣ гуна барои ватан чӣ корҳо намекунанд. ин ҳамаш як дараҷаи боло дорад. як ҷо нишаста будем, баъд синаморо месовад, гуфт ки ҳамин дар китоби Қуръон ҳамон вайёра гуфт ки қиссаи ҳазрати Юсуфа кӣ шунудааст, кӣ хондааст? ҳеҷ кас нахондааст, аммо гуфт киношро кӣ тамошо кардааст? ҳама гуфт ман. ин аст натиҷа. синамо бисёр муҳим аст, хусусан дар мо тоҷикон синамо бисёр муҳим аст. моро пеш мебарад, фарҳанги моро зинда мекунад. мо намесозем, мо бузургони зиёд дорем, аз ҳамонҳо истифода мебарем. аммо бо муруди замон оҳиста гумон мекунем ки садои мо ҳам мерасад ба ҷойҳои зарурӣ.
агар ки зарур донанд аз маслиҳати мо ҳам истифода баранд. Чун аз рӯи таҷриба мегӯем, чандин ҷоҳо кор кардем, то ҳамкорӣ бо Голливуду Болливуд ҳам дорем. Инро аз рӯи таъриф намегӯем, аз шӯҳрат безор ҳастем. биёед ҳамин чизҳои миллиро зинда кунем. хонумҳо, духтарони зебо, бовар кунед, мо шуморо дӯст медорем. ман медонам бештарат хафа мешавед, чун гуфтем инсоне ки бемор аст доруву чизҳо намехоҳад, талх аст, аммо фоида мебиёрад. як порчаи шеърро доим мегуфтем: имрӯз суханони ман туро дард кунад, фардо суханони ман туро мард кунад. биёед либосҳои миллиро зинда кунем. моделҳо, хоҳаракҳои азиз, шумо бисёр зебо ҳастед, мо шуморо эҳтиром мекунем ва медонем бештарат моро тамошо мекунед. чизҳои миллиро, блогерҳо, чандин бор гуфтем ки як бор дар бораи бузургҳо гап занед, бас кунед. ин чизҳои фачиро, чандин қиссаҳо овардем, аммо то имрӯз натиҷа надидем. ҳофизҳо, ҳофизаҳо, ба ҳамаи шумо ҳамкорӣ дорем. медонам чунки на ҳамаро, ҳама ҳар сухан мекунем пеш аз он барои чӣ бахшиш пурсидем ва на ҳама гуфтем. як чӣ ки мегӯӣ ҳама ба худаш мекашад. ҳамин чизҳоро зинда кунем. гап гӯем, гап бениҳоят зиёд аст, аммо гумон мекунам ки ҳамин нуқта бас аст. кӯтоҳ ва хотирмон бошад. бисёр сари шуморо бор накунем. шуморо дӯст медорам ва ҳар чӣ кардем имрӯз барои шумо аст. ва оҳиста оҳиста ин мавзӯъҳо боз бархоҳем гашт. агар як нуқтаам бошад, суханони мо шуморо дард карда бошад, пас биёед якҷо бишавем. якҷо бишавем, кунем, метавонем. оҳиста оҳиста мо акнун оҳиста оҳиста бедор шуда истодем. чун доимо ёдовар мешудем ки дар бораи тоҷикон филм омода карда истодем. аллакай қариби 2 сол аст ки мо давутоз дорем ва омода ҳастем ки 10 сол ҳам гузарад, лекин як филми тоҷиконе кунем ки тоҷик фахр кунад аз тоҷик буданаш. диловар будам, шуморо дӯст медорам ва худоҳофиз то барномаи дигар.